ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, хушхабар, мо ба шумо корти тинькоффро тавсия медиҳем ки беҳтарин корт аст ва ба Тоҷикистон дар тӯли як моҳ то 20 000 рубла бе комиссия пул равон карда метавонед. дӯстони азиз, шумо кортро заказ кунед, бе сумма аст, бесплатни ройгон мебошад ва дар дарунаш як симкарта ва як кошелёк падарка дорад. ва агар касоне ки дӯстони азиз аз номи канали мо Насим Теҷи салом расонад, боз як дуга навошники беспроводной падарка дорад. дӯстони азиз, аз номи канали мо ҳатман салом расонад, туҳфа дорад. ин ҳами карта бо ҳамроҳи кошелёк ва як наушники беспроводной мақсад ки туҳфа мекунад. дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. аз номи канали мо Насим Теҷи ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, якумин эълони мо квартираи фурӯшӣ аст ки ду дар хона, мақсад як дар хонаи ду дар хонааш кадаги 44 метри квадратияй дом. дӯстони азиз, хелаш 18 этажаи айниҳол ин хона қарор дар 10-ум этаж дар ноҳияи Сино, Зарнисор. нархша 350 000 сомон мега, бо ҳама чизу чорас фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, мақсад дидесин дар амида чизе ки ҳастай, ана диван ҳастай, холодильник ҳастай бадон. дӯстони азиз, мақсад дар навор чи ки дидесин ҳамаша фурӯхта мешавад. ана вақте ки хонаро ки хариден, бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. оби светам дорад. дом хелаш 18 этажаи, ана нархиш 350 000 сомон. дар наздикиш масҷид, магазин, садик ҳам ҳастай. дӯстон, хулоса ҳамаш дар ҳолати беҳтаринай. холодильник ҳам дорад. ҳамин чизе ки дар ҳамин навор дидесин ҳамаша мақсад ки фурӯхта мешавад. бо нархи 350 000 сомонӣ квартираи фурӯшӣ ду дар хона 44 метри квадратӣ. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки мақсад аз ноҳияи Сино квартира кофтеса бошед, ҳамашон дар ҳолати беҳтаринай. ина душоваи ҳамаш хуб ҳастанд. дӯстон, ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхтан дар корай. марҳамат касоне ки хазир алин бошад, дар ватсапаша нависед. аз номи канали мо Насим Теҷи ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Сарбандаш мегӯянд. 10 сотиқ заминаи 5 дар хона, дута ҳавз дорад. нархша 300 000 сомон мега. террасаи душанберо дӯстон дидесен, ин мақсад дар наздикаш террасаи душанбеам дорад. дар наздаш масҷид, 4 то магазин, мактаб, медпункт дорад. заминаш калони хушрӯ 5 дар хонаи дӯстон, ду ҳавзи калон дорад. оби светам ҳастай. касоне ки мақсад дар ноҳияи Хӯросон бошед, хонаи фурӯшӣ кофтеса бошед, 4 тарафаш маҳкам. хонаи хубай дӯстони азиз, мақсад дидесин 5 дар хона, 10 сотиқ замин, деҳаи Сарбанд, ноҳияи Хӯросон. нархиш 300 000 сомонӣ. касоне ки хадр анеқ бошад, боз арзонӣ хуб мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, телефоно барои томос 887 72 0372. ба ҳамин рақамҳо занг бардоро маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Замини фурӯшӣ ҳастае, ки айни ҳол замини қарора дар ноҳияи Вахш, деҳаи Шурободи Сешмекан, ҷамоати Ваҳдатӣ. 24 сотиқ заминай нархиш бо маслиҳатай. Мақсад кадме ки агар дар ноҳияи Вахш замин кофтеса бошед, 24 сотиқ замин. Нархиш мақсад бо маслиҳат. Марҳамат, телефони боитон 284 85 95. Ба ҳамин рақамҳо дӯстони азиз занг мезанед, маълумоти аниқтари заминро аз худи собиқ пурсида шавед ва аз номи канали мо Насим Теҷи ҳатман салом расонед. ва касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ки реклама карда боша бошед, замин, хона, квартира, ягон аппарат, ягон мошин, марҳамат метавонед дар WhatsApp равон кунед. Мо дар видеои оянда рекламаи хубаш мекунем. дӯстон, мегузарем ба чорумин хонаи фурӯшии мо дар Навори имрӯза. Мақсад одамое ки ҳастанд оилашон дӯстон калонай, ина 8 дар хона барои одамое ки оилашон калонай. 5 сотиқ замин, 8 дар хона, оби сифед ҳастай. Нашуди документҳои дӯстони азиз ҳамаш 100% дар ноҳияи Рӯдаки, кӯчаи Зарнисор. Нархи хонара 600 000 сомон мега. Хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагианд. Нархи 600 000 сомонӣ. Телефонҳо барои томос 970 23 74 74. Занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи собиқ дастрас кунед. дӯстон, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Иншоалло ки агар дар ин мақсад видео ки наёфтем хонаи арзон, ҳатман дар навори оянда мо пешкаштон мегардонем. Лайк, подписия ва комментария. Насим Теҷи ба пеш мерасем. Раҳмат калом барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо будкаи дукони тестайёр ҳаста, ки айни ҳол қарора дар шаҳри Душанбе, бозори Меҳргонош меган. нархша 25 000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад. Касоне ки мақсад хадри ани бошад, аз 25 000 сомон арзон мешавад. аренда ҳам дода мешавад. даруништа оби светам дорад. иваз кардан мешавад ба мошини майда қати. дӯстони азиз, марҳамат, занг мезанед, маълумоти аниқтари дуконро аз худи собиқ дастрас кунед. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акай Собирро тавсия медиҳем. Беҳтарин ширкат аст. Акай Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меёрад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. Иншоалло ки одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем баъдро. номерҳои WhatsApp мондагиаш муроҷиат кунед ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. дӯстони азиз, мегузарем ба шашмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаги қарор дорад дар Федератсияи Россия, Тулская област, город Узловая, посёлок Майскиш меган, доми деэтажа. хона қарор дорад дар якум этаж, 68 метри квадрати мебошад. 3 дар хона. нархша дӯстони азиз 1 миллион 100 000 рубл мега. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки дар Федератсияи Россия мақсад хона кофтеса бошед, хонаҳо ҷудо ҷудо, туалету ваннаш ҷудо, оби светам ҳаста, газ ҳам дорад, отоплениёш нағз кор мекунад, тирезаҳош пластик, дар наздаш садик, мактаб, поликлиника ва магазинҳо 40 метр дуртар мебошад. марҳамат дӯстони азиз, дар WhatsApp нависед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Қалъа, кӯчаи Сарчашма. 4 дар хона, 14 сотиқ замин. дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Қалъа, кӯчаи Сарчашма мегӯяд. дӯстони азиз, нархша 337 000 сомонӣ мега. хулоса бародаро, 4 дар хона бо хишти пухта бояд дошта, ки 14 сотиқ замин, заминаш калони хушрӯай. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ҳисор мақсад хона кофтеса бошед,
об свет ҳам ҳаст. Мақсад ана телефонро боло тамос 101 98 02 занг мизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. Шербачо аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписат кунед, по-братски дастгирӣ кунед. иншоалло хай дидесем мо дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ба хотири шумо ана хона ё ки мошина кофта пешкаштон кардесем. раҳмати калом барои дастгиритон беҳтаритон. хонаи фурӯшии ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 4 сотиқ замин, 4 дар хона бахшиш, 3 сотиқ замин. қариби мошинбозор дӯстони азиз дар оза мақсад ҳуй мекунӣ дар мошинбозор худаш диёра дидесен. хай дар сурат маълумай дар наздикиш мошинбозор ҳастай. нархша 260 000 сомон мега. хулоса хона тайёра барои зиндагӣ кардан. 4 дар хона, 3 сотиқ замин дар ноҳияи рӯдакӣ. марамат касоне ки дар ноҳияи рӯдакӣ кофтаиса бошанд хона занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш пурсон шавед. ва дӯстон касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама карда бошед мошин ё ин ки хона замин квартира ягон аппарат ягон компания марҳамат метавонед дар ватсайи мо 960 956 3018 муроҷиат кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда рекламаи хубаш мекунем. мегузарем дӯстони азиз ба нуҳумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона дар шаҳри бохтар қурғонтепа ноҳияи кушониён. нархша дӯстони азиз 220 000 сомон мега. дидесен мақсад ба даруни хонара ана об мегзарад. 4 тарафи хона бо сементблок маҳкам кардаги хонаҳош калони хушрӯванд. касоне ки аз шаҳри бохтар хона кофтаиста бошад марҳамат 6 сотиқ заминаи 3 дар хона нархаш 220 000 сомониш мега. касоне ки хадри анӣ бошад дӯстон муомилаи хуб дорад. занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри турсунзода 4 дар хона 5 сотиқ замин. хона маҳаллаи нав дар шаҳр дар анос намеғалтад. ремонт нав бо хишти пухта наздикиш дар наздикиаш бозори нав литсеи туркӣ балнитса иваз бо квартира мақсад иваз бо квартира якхонага ё ин ки духонага болош сум метиҳед. вана туалет дар дохили хона бардоро. литсеи туркӣ дар шаҳри турсунзода хулоса дар назди хона ҳамаи чи ҳастае. мактаб магазин бозори калон. нархша 590 000 сомони мега. хонаҳои ремонтош замонавӣ кардагӣ хона бо хишти пухта бардоштагиай. касоне ки хадро ане бошад марҳамат занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз боз як тӯр дигар аз шаҳри ҳисор хонаи арзона ёфтем барашон пешкаш кардем. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш лайкҳоро бизанед. хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри ҳисор 2 дар хона 7 сотиқ замин. оби светам ҳаста, документош 100%. ана туалет дорад, мақсад ҳамом дорад, ванна дорад, хулоса ҳама чиз дорад бародор. барои зиндаги кардан дар ҳолати беҳтарин ҷой. дар шаҳри ҳисор кӯчаша мақсад навистагӣ нестай. 7 сотиқ заминае 2 дар хона гирдиш маҳкамай. гирди хона маҳкамай. нархша 180 000 сомонӣ мега. 7 сотиқ замин ана мақсад заминаш ҳамвори хушк кардагиай. телефонам барои тамос дар номерҳои 8849 занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз 12 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав қишлоқи элокиш меган 3 дар хона ҳастае ва 6 сотиқ заминае. дидесен дӯстони азиз хона коробкаи мақсад кришаш пӯшондагиай ана дар ноҳияи шаҳри нав қишлоқи элокӣ. нархи хона дӯстони азиз 160 000 сомон мега. касоне ки хадро ане бошад боз муомила ҳам дорад. хонаҳо трезоҳо часпондагиа мақсад дар ҳамин наво дидесен маълумай нархаш 160 000 сомон. занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед.
دوستان از خیلی تو ویدیو آنه در پناه اعلا باشه. رحمت کلام برای دستگیریتان. دستگیری ما رو فراموش نکنید. دستگیری شما پیشتری ما تا ویدیو آینده. خداوند مهربان نگهبانتون باشد.